салом алейкум тамошобинони азиз. ҳар нафаре ки маро намешиносад беҳзод ҳастам аз шаҳри филаделфияи амрико. ҳар нафаре ки грин-картаро дар соли 2022 буридааст муборакбод мегӯям. ҳатман ба пеш як чизро бояд бароятон бигӯям ки статистикаи соли 2020-21 мебинем ки аз давлатҳои осиёи миёна чӣ қадар нафар буридааст ва чӣ қадар нафар иштирок кардааст. биёен аз нафарое ки иштирок кардаастанд ман аз статистикашон гуфта гузарам. бубинед, ӯзбекистон 832 000 одам грин-карта пур кардааст, яъне иштирок кардагиаст, анкети грин-карта пур кардагиаст. тоҷикистон бошад 162 000 нафар иштирок кардагиаст. қазоқистон 155 000 нафар, азарбайҷан 108 000 нафар, молдавия 214 000 нафар. акнун бием поён мехӯром аз чӣ сар мекунам бо ӯзбекистон. нафарое ки аллакай грин-карта чӣ кардан, барояшон мактуб омад ки шумо дар ин грин-карта интихоб шудем. ҳамагӣ 5319 нафар буридагӣ ҳастанд грин-карта. тоҷикистон бошад 2332 нафар буридагӣ ҳаст. қирғизистон 2130 нафар, озарбойҷон 1439 нафар, грузия 1899 нафар, молдавия 1565 нафар. россия бошад 6000 нафар буридагӣ ҳаст. акнун бо чӣ аст? як чиз дига муҳим дар ҳамин, аз ҳамин нафарое ки ин қадар буриданд, чанд нафаршон визашон чӣ шудагӣ аст? қабул шудагӣ аст, яъне дар консулство адобрит кардагӣ ҳастанд. бубинед, акн тоҷикистон дар байни 2332 нафар ҳамагӣ 237 нафар виза гирифтагӣ аст, яъне ки барои амрико омаданд. боқимондаҳо чӣ сабабе шудагӣ аст, барои чӣ нагирифтагӣ ҳастанд, ин муаммо аз мо вобаста нест. шояд баъзеҳо ҳуҷҷатҳошона нодуруст пур карданд, шояд нафарое ки маблағ надоштанд ки ба амрико биёянд, ё ки умуман хабардор нашуданд. барои ҳамин гуфтанӣ ҳастам ки дӯстони азиз, ҳатман вақте ки ҳуҷҷатҳоно пур мекунед ҷиддӣ муносибат кунед, ҳамаша аз назар гузаронед, тафтиш кунед ки бароятон чӣ нашавад. ин қадар меҳнат мекунед, ин қадар пултона сарф мекунед, ин қадар фикр мекунед дар як сол ки оё мегузаред ё намегузаред. аз ин этап ки ман гузаштагӣ ҳастам, дар худам ҳис кардагӣ ҳастам ки то рӯзе ки шумо виза гирифтана чӣ кор мекунед? доим дар фикр ҳастем ки чӣ мешуда бошад. интернет медоред, мехонед, чӣ сабаб аст, масалан чӣ саволҳо пайдо мешавад. саволи зиёд намешавад дар интервю. савол чӣ мешавад? аз даруни ҳамон анкетатон савол мешавад. ҳамагӣ 2-3 дона савол мешавад. дуруст ки ҷавоб додед, аллакай чӣ кор мекунанд? пешата мезананд, мегӯянд марҳамат, барои шумо виза тайёр. ҷиддӣ бошен, эҳтиёт кунен, зиёд фикр накунед. танҳо нафарое ки таҷриба доранд, формаи 260 пур кардагӣ ҳастанд пеш аз вай, ба онҳо муроҷиат кунед. ва нафарое ки худ хуб мефаҳманд, дар Google тамоми маълумот ҳаст, гирену пур кунед. ҳичи мушкилӣ надорад. нафаҳмиден, ба нафарое ки медонанд ба онҳо муроҷиат кунед. онҳо бароятон чӣ кор кунанд? кӯмак кунанд. барори кор худо нигаҳбон, бо мо бошед.